Салому алейкум, ман Мирализода Абдулло, мудири шӯъбаи эндокринологияи калонсолини муассисаи давлатии маркази тиббии шаҳри рақами 1 ба номи Карим Ахмедов. Бемории диабети қан ин бемории полиэтиологӣ, яъне ки бисёр сабаба ба шумор рафта. Дар кураи замин зиёда аз 529 миллион нафар гирифтори ин беморӣ мебошанд. Бемории диабети қанд ба навъҳо тақсим мешаванд: диабети қанди навъи 1 ва диабети қанди навъи 2. Ва инчунин диабети гестатсионӣ ки дар давраи ҳомиладорӣ дар зани ҳомиладор пайдо мешавад ва баъд аз ҳолати таваллуд ин беморӣ инкор карда мешавад. Ва инчунин дигар намуди бемориҳое ки ҳастанд ба диабети қанд, ки моди ё ин ки лейд диабет мегӯянд, ин бемориҳо бемориҳои ирсӣ ки инҳо камшумор мебошанд. Сабаби асосии пайдошавии бемории диабети қанд ин омили ирсӣ мебошад. Дар мадди аввал омили ирсӣ, дуюм бошад омили пурхӯрӣ, сеюм бошад омили стресс, яъне ки таҳаҷҷумҳо мегӯем, кам ҳаракати ҷисмонӣ дар шабонарӯзӣ аз тарафи шахс. Нафароне ки бемории диабети қанди навъи 1 мебошанд, инҳо бемориҳои аутоиммунӣ ба ҳисоб мераванд. Яъне ки дар худи организм ба тариқи аутоиммунӣ, яъне ки ба пуррагии мутлақ камбуд шудани бета-ҳуҷайраҳое ки дар ғадуди зери меъда ҳастанд, инсулин офар мебошанд, онҳо ба пуррагӣ яъне ки маҳв мешаванд, яъне ки нобуд мешаванд ва дар натиҷа бемории диабети қанди навъи 1 пайдо мешавад. Диабети қанди навъи 2 бошад зиёдтар дар калонсолон аз 30 сола 35 сола боло, ки ба бемории диабети қанд зиёдтар омили фарбеҳӣ ки дар мадди аввал мешавад. Хуб, аломатҳои асосие ки ба бемории диабети қанд вобаста мебошад: якум, ташнамонии зиёд, ҳисси хушкӣ дар даҳон; дуюм, обнӯшии зиёд ки ташнагиро намешиканад; сеюм, пурхӯрии зиёд ки ҳисси гушнагӣ доим дар бемор вуҷуд дорад. Ва дар диабети қанди навъи 1 якбора камшавии вазни бадан зиёда аз 15-20 килограмм дар 1-1.5 моҳ. Дар диабети қанди навъи 2 бошад оҳиста камшавии вазни бадан ба мушоҳида мерасад. Табобати асосии бемории диабети қанд ду навъ мешавад: табобати ҳаббӣ ё ин ки таблеткавӣ ва табобати инсулин табобат, яъне ки ба шакли тазриқӣ ё ин ки маҳлулӣ. Диабети қанди навъи 1 нишондодаш, яъне ки ҳаётан бо инсулин таъмин кардан, чунки мо дар боло гуфта гузаштем ки мутлақ инсулин дар ғадуди зери меъда хориҷ намешавад. Дар беморони диабети қанди навъи 2 бошад истифода бурдани таблеткаҳо, ё ин ки ҳабҳое ки ҳар вақт ҳар соати муайян истифода бурда мешавад. Ва инчунин асоси табобати бемории диабети қанди навъи 2 ин омили парҳезӣ мебошад. Агар беморони диабети қанди навъи 1 ва навъи 2 аз машқҳои ҷисмонӣ ва ҳаракатҳои ҷисмонӣ ва реҷаи ғизоро агар нигоҳ дуруст доранд, ҳамчун одами солим метавонанд ки солҳои дароз, умри бардавом ва аз онҳо ҳам барои насл шудан, ҳам барои омили гӯем ки ҳомиладорӣ ягон монеагӣ ҳосил намекунад. Пешгирии бемории диабети қанд. Асоси пешгирии бемории диабети қандро ин яъне ки парҳезӣ мебошад. Ва дуюм, сару кор гирифтан ба машқҳои ҷисмонӣ ва дар шабонарӯзӣ новобаста аз оне ки шахсият ташна ҳаст ё нест, бояд ки об зиёд нӯшад ва ҳар 1-3 моҳ барои гузаштани ташхис ба назди мутахассиси эндокринолог муроҷиат намояд. Қанди хуни шабонарӯзӣ ва қанди хуни 3 моҳа ки дар он фоизи қанди хун муайян карда мешавад, ки гликализирований гемоглобин мегӯянд, муайян карда шавад. Дар нафароне ки падарҳо аз тарафи падарӣ бемории диабети қанд доранд, хатари пайдо шудан дар духтарҳо зиёд мешавад. Ин назарияи генӣ. Ва дар нафароне ки модарҳо бемории диабети қанд доранд, дар онҳо бояд ки писарон, яъне ки аз ташхиси қанд бояд ки ба пуррагӣ гузаранд. Нафароне ки дар онҳо фарзандҳо фарз кардем то синни балоғат, давраи пубертат мегӯем, ё ин ки баъди балоғат омили фарбеҳӣ бошад, ҳатман ба мутахассиси эндокринолог муроҷиат кунанд. Чунки дар нафароне ки омили фарбеҳӣ ё ин ки барзиёдии вазни бадан ҷой дорад, пайдошавии бемории диабети қанд намуди махфӣ, яъне ки скритии формаи диабет метавонад гузарад, онҳо ягон аломат пайдо карда наметавонанд.